ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов интервюи калон дод ва оиди суханҳои РАМЗАН КАДЫРОВ нисбати ӯ, оиди суханҳои ХАМЗАТ ЧИМАЕВ ва оиди чемпиони нав Чарлз Оливера фикроша баён кард. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. барои чӣ ман дар суханҳои КАДЫРОВ ҷавоб надодам? барои оне ки ман каме таҷриба гирифтам. ман фикр мекунам ки дар ин чиз ман набояд ки ҷавоб диҳам ё ин ки ягон кори дигар кунам. барои ҳамин ман ба ҳамаи ин чизҳо аҳамият надодам. фикр мекунам ки ҳамаи ин ба таҷрибаи зиндагӣ вобаста дорад. ман хеле зиёд фикрҳои худма баён кардагиам, ҳам аз ҷиҳати хубӣ ва ҳам аз ҷиҳати нохубӣ. ва ту ҳамаи ин чизҳоро таҳлил мекунӣ вақте ки ба қафо назар мекунӣ. баъзе чизҳоро бояд мегуфтӣ, а баъзе чизҳоро не. аз ҳамин сабаб барои ман шавқовар набуд ки оиди ин чиз ягон чиз гӯям. ҳар як шахс фикри шахсии худро дорад ва бигзор ки ӯ бошад. ман прямои эфири ӯро тамошо накардам. чизе ки шумо менависед ҳамонро хондам. дар вақти хондан чӣ гуна ҳиссиётҳо буд? ягон гуна. тамоми ҷаҳон оиди ман гап мезанад. ин чиз барои шумо ва барои дигар одамое ки бо ин чизҳо вохӯрдагӣ нестанд ва сомонаҳои хабарӣ оиди шумо чунин чизҳоро менависанд, шумо фикр мекунед ки бояд ягон ҷавоб дод. ман намефаҳмам ки аз кадом сабаб ин чиз барои шумо ҳангома шудааст ва барои чӣ шумо фикр мекунед ки мо бо рамзан дигар автоомад надорем. ман ҳам проект ва ҳам чемпиони UFC-ам. ӯ маро чемпион ҳам номид ва ман дар калимаи проект ягон сухани таҳқиркунанда намебинам, гуфт Нурмагомедов. ва ҳамчунин Хабиб Нурмагомедов оиди суханҳои ХАМЗАТ ЧИМАЕВ фикроша баён кард. суханҳои гуфтаи ӯ маро ягон гуна нигарон накард. ман ин шахсро ягон маротиба дидагӣ нестам. мо бо ӯ як-ду маротиба бо телефон гап задагием. тамом. дар он ҳолате ғамгин мешавӣ ки ту аз ин инсон ягон чиз интизорӣ, вале намегирӣ ин чизро. ман ягон вақт аз ин шахс ягон чиз интизор набудам. ӯ ҳақ дорад, агар ки навиштани чунин суханҳоро даркорӣ ҳисоба, бигзор ки нависа. агар мо бо ӯ вохӯрем, ман ба назди ӯ рафта аз суханҳои гуфтааш пурсон мешавам ё не? фикр мекунам ки не. шумо гуфтаҳои ӯро бо гуфтаҳои Артём Лобов баробар накунед. шумо шунавидем ки Артём Лобов чӣ гуфт? шумо мегӯем ки суханҳои ҳар як шахсро гуногун қабул мекунем. аммо бошум ба шумо мегӯм ки любой одаме ки шуморо тарсончак мегӯяд, як намуд қабул бояд кард. фарқ надорад ки ин ҳамзат аст ё дигар кас. агар ки ӯ гӯяд ки дар ҷанг бар зидди ман ғолиб мешавад ё маро медаронад, пурсон кардани ин чиз маъно надорад. касе ки ин корро кард, бояд ки назди ман ояд. а пурсон мешавӣ дар ҳоле ки туро дашном медиҳанд. ман чунин калон шудам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки Хабиб рост мегӯяд. Артём ӯро тарсончак гуфт ва Хабиб ин чизро аз ӯ пурсид. ҳамзат боша гуфт ки агар ӯ хоҳа ӯро низ медаронем. ва дар ҳақиқат агар ҳамзат ба худаш боварӣ дошта боша, пас ӯ бояд ки назди Хабиб рафта ин суханҳоро гӯяд, чунки Хабиб карьерашро ба анҷом расондагиаст ва барои ӯ хайп дар кор нест. ӯ чунин суханҳоро аллакай бисёр шунидагиаст. қариб ҳар як рақиби ӯ пеш аз ҷангҳо ин суханҳоро мегуфтанд, не ки дар натиҷа ҳамааш шикаст хӯрданд. ҳамчунин Нурмагомедов оиди чемпиони нави вазни сабук Чарлз Оливера фикроша баён кард. ман фикр мекунам ки ӯ хеле сазовор аст барои чемпиони ин вазн будан. ӯ чанд ғалабаи пай дар ҳам дорад? 8 ғалаба, дуруст? аз 8 ғалаба танҳо муҳорибаи ӯ бар зидди тони тоқарори доваро рафтааст. ман фикр мекунам ки ӯ чемпиони арзанда аст. ба назари ман каме нохуб мешуд агар ки Чендлер ғолиб мешуд. 2 муҳориба дар UFC ва аллакай чемпион. ин чиз каме нодуруст мешуд. ана Оливера боша хеле тағйир ёфтааст. ӯ чемпиони арзанда аст. ростии гап ман барои ӯ хурсандам. барои оне ки любой шахс дар любой соҳа муваффақ шава, ин чизро бояд эҳтиром кард, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, ин буд ҷойҳои муҳими интервюи Хабиб Нурмагомедов. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.